варзиши гарави саломатӣ сарчашмаи рафоқату дӯстӣ ва воситаи муҳими ташаккули тарзи ҳаёти солим мебошад. Коллеҷи тиббии шаҳри Ҳисор бахшида дар ҳар иду ҷашнҳо мусобиқаҳои варзишии футболу волейбол, баскетбол, давидан ва ғайраҳоро ташкил намуда, омӯзгорону донишҷӯёнро ба варзиш бештар ҷалб менамояд. Бахшида ба рӯзи президент тӯли чанд рӯз аст ки байни омӯзгорону донишҷӯёни коллеҷи тиббии шаҳри Ҳисор мусобиқаи футбол ташкил карда шудааст. имрӯзҳо боиси ифтихор ва сарфарозии миллати шарафманди тоҷик аст ки дар саросари кишвари азизамон Тоҷикистон рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи иҷлосиyaи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил карда мешавад. имрӯз мо шоҳиди он гардида истодем ки даври финалии бозии футбол миёни дастаи омӯзгорони ҷавони муассиса ва дастаи донишҷӯёни мо созандагони ватанем баргузор гашта истодааст. ва инчунин мо омӯзгорон ҳамеша сайлу талош меварзем ки ҷавононро дар рӯҳияи хештаншиносӣ, ватандӯстӣ, ватанпарварӣ тарбия намоем ва барои насли ояндаи миллат, яъне ки созандагони ватани ояндаи худ бошем. ҳар як даста бо услубу маҳорати ба худ хос дар майдон ҳунарнамоӣ намуда кӯшиш менамоянд то аз ҷоизаҳои таъсисдодаи кумитаи тадорукоти муассиса бебаҳра намонанд. мақсади ташкили чунин чорабиниҳои варзишӣ аз тарафи коллеҷи тиббии шаҳри Ҳисор ин тарғиби варзиш дар байни омӯзгорони донишҷӯён, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби бештари онҳо ба варзиш мебошад. муассиса нақша дорад ки чорабиниҳои варзиширо бо мақсади тарбияи ҳисси ватандӯстӣ, ватанпарастӣ, ахлоқ, тарбияи маънавии ҷисмонии ҷавонон, муҳаббат ба ватан бештар ташкил намояд. дар охир аз тарафи маъмурияти коллеҷи тиббии шаҳри Ҳисор ба ғолибон медал, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. гузориши Соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов барои барномаи иттилоъоти Навид.